Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Хосатан он нафароне ки таваҷҷӯҳ доранд ба мусобиқоти дохилӣ ба Лигаи олии мамлакат. Имрӯз бозӣ ба мавқуф гузоштаи даври дуюми рақобатҳои Лигаи олии кишвар аз тариқи шабакаи футбол мустақиман манзуратон мегардад. Иномиддин Аҳмадзод ҳастам бо шумо ва инҷо ҳайати дастаҳо аз сар экранҳои мо шумо. Дастаи Истиқлол имрӯз чун дастаи мизбон аст ва шурӯъ мекунем шиносоиро аз ҳайати ин даста. Дарвозабон таҳти рақами 1 Николас Тошич, Алишер Шарипов 27, Артем Барановский 5, легионер Ромиш Ҷалилов 21, Табрези Давлатмир 3, 18 Фатулло Фатуллоев, 19 Ахтам Назаров, 23 Эҳсони Панҷшанбе, 11 Муҳаммадҷони Ҳасан, 20 бошад Амирбек Ҷураббоев ва таҳти рақами 9 Миколай Зенко. Сармураббии дастаи Истиқлол бошад Муҳсин Муҳаммадиев. ҳайати дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор, ҳайати дастае ки воқеан дар мавсими имсола мушкилоташ хеле вазнину ҷиддӣ аст ва наметавонад ки ин даста то ҳол пирӯзӣ ба даст биёрад дар мусобиқоти Лигаи олӣ ва мавқеи начандон хубро ишғол карда ё ин ки бадтаринро дар мавсими имсола то ҳол ба худ касб карда дар ҷадвал. Ба шумо ҳайати ин дастаро ошно месозам. Дарвозабон таҳти рақами 1 Ҳомидҷон Исоқов, таҳти рақами 6 Абдураҳим Маҳмадзарифи Абдураҳим ва инҷо ҳама чиз омодааст баҳри шурӯъи дидор. довар бояд ки садои штакашро баланд намояд. Бале, дидор миёни дастаҳои Истиқлол ва Барқчӣ оғоз гардид. таҳти рақами 22 Ятулло Сафаров, 3 Ваҳдат Амонов, 5 Манучер Сафаров, 8 бошад Саид Мухтор Азимов, таҳти рақами 11 Шербони Мабадшоев ва таҳти рақами 20 Зиёддин Фузайлов, таҳти рақами 10 Аҳтам Абдуллоев, 18 Далер Ёдгоров, 17 бошад Нуриддин Ҳамроқулов. Капитани дастаи ин Далер Ёдгоров аст. Дӯстони азиз, ва Мубин Эргашев бошад сармураббии бошгоҳи Барқчии шаҳри Ҳисор аст. барои шумо инҷо ман ситоди доваронро ошно хоҳам кард. Довари марказ дар идори имрӯза Хусрави Сидиқзод, ёваронию Насим Ҳамидов ва ҳамчунин Ҳамза Шоимардонов. Довари чаҳорум бошад Амирҷон Хоркашев. Комиссари дидори имрӯза Шафқат Ахмедов ва инспектор яъне ки нозири доварон ин Равшан Ишматов аст. Дӯстони азиз, аллакай аввалин кӯшиш аз ҷониби футболбозони Барқчӣ буд дар дидори имрӯза ва Николас Тошич бо туп. Футболбозони хати ҳуҷуми дастаи Барқчӣ хеле ҳам фишори хуб оварда истодан ва инҷо қариб буд ки боз ҳам метавонистанд ки тупро аз дастаи Истиқлол равоянд. Бале, ин ҳолат бартараф гардид. Бархурди хеле ҳам шадид Манучер Сафаров талош кард ва тупро ба нафи дастааш тавонист ки инҷо аз аут дигар бора ба даст биёрад. Манучер Сафаров бозигузории хеле ҳам хуби хати дифои дастаи Барқчӣ ба назар мерасад. дастаи Барқчӣ гуфтем ки дар мавсими имсола то ҳол ягон ғалаба надорад ва дар ҷадвали умумии мусобиқот мавқеи ҳаштумро ба худ касб карда, яъне мавқеи поёнтаринро. танҳо як имтиёз дорад дар 6 бозие ки дастаи Барқчӣ паси сар кардааст ва дар ин 6 бозӣ то бозии қаблӣ дастаи Барқчӣ ба дарвозаи рақибон гол назада буд. Далер бо туп, Ромиш Ҷалилов дар муқобили ӯ аст ва қоидаи бозӣ вайрон мегардад. дастаи Барқчӣ 8 туп ба дарвозаи хеш сар дода то ҳол ва танҳо 2 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст ки ин ҳам бошад маҳз дар дидори гузашта бар муқобили дастаи Кӯктош буд ки тавонистанд футболбозони Барқчӣ дар мавсими имсола голҳои аввалини хешро дар чемпионати Лигаи олӣ ба самар расонанд. Акнун дар дидори имрӯза бубинед ки чӣ гуна Мубин Эргашев шогирдонашро ба майдон оварда ва хеле ҳам омодагиҳои ҷиддӣ доранд. Футболбозони дастаи Барқчӣ
ва бубинед ки чӣ гуна фишор низ меоранд ба бозигарони дастаи Истиқлол. Тӯбрабоӣ дар маркази майдон, имконият барои идома додани ҳуҷум аст аз канори рост, вале тӯб инҷо ба ақиб баргардонида мешавад. Бубинед чӣ гуна бозигузории хуб Муҳаммаҷони Ҳасан буд ки тӯбро ба хати дифоъ баргардонид. Аҳтам Назаров, партофти ӯ ба Алишер Шарипов, дигар бора тӯб ба худи Алишер. начандон муддати зиёд аз он гашт ки дастаи Истиқлол дар сафар дастаи аҳали Туркменистонро тавонист бо ҳисоби 0-1 шикаст бидиҳад ва муаллифи гӯли ягона даронидор Фатҳулло Фатҳуллоев буд ки дар дақиқаи 52-ум бо як зарбаи хеле ҳам зебои хеш тавониста буд ки дарвозаи рақибро тасхир кунад ва бо ҳисоби 0-1 гуфтем дастаи Истиқлол маҳз дар дидори даври панҷуми марҳилаи гурӯҳӣ мусобиқоти ҷоми конфедератсияи футболи Осиё пирӯзӣ ба даст овард ва танҳо як қадами дигар то барохат гирифтан ба ҷоми ба даври плейофи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё барои Истиқлол боқӣ мондаасту халос, зеро ки дастаҳои Алай ва Алтин Насир бозиашонро бо ҳисоби мусовӣ хотима доданд. Пас дастаи Истиқлол акнун рӯхати хешро қариб ки ба даст оварда ва маҳз дар ҳамон дидор Фатҳулло Фатҳуллоев беҳтарин бозингар дониста шуд ки бо он голе ки ӯ ба самар расонида буд воқеан ҳам арзандаи ин унвон буд. худи Фатҳулло Фатҳуллоев пас аз ҳамон дидор бо дастаи аҳли Туркменистон қайд кард ки бозӣ воқеан ҳам мушкил паси сар шуд, вале мо тавонистем ки дар хати ҳуҷум муваффақтар нисбат ба дастаи аҳал бошем ва он як зарбае ки ман задам хеле ҳам аз он ифтихорманд нестам, зеро ки ман танҳо кореро кардам ки барои дастам зарур буд, он чи ки аз дастам омад кардам. Ба хотири шӯҳрату шони хеш тоҳо коре анҷом надодам дар ҳайати дастаи Истиқлол ё ки умуман дар олами футбол. аммо дастаи Барқчӣ бошад то ҳол дар дохил ки ҳунарнамоӣ мекунад ин даста наметавонад ки пирӯзӣ ба даст биёрад. аз ҳама дастаҳо яке паи дигаре шикаст мехӯрад ба ҷуз аз як бозие ки бо ҳисоби мусовӣ хотима ёфта ва ҳамон як имтиёзро дастаи Барқчӣ ба даст овардааст. аз Хатлон, аз клуби марказии варзиши Артиш Помир ва аз Хуҷанд тақрибан ба ҷуз аз як даста дигар аз дастаҳои боқӣ ин даста шикаст хӯрда ва дастае ки ҷавонони тими миллии ҷавононро ташкил медиҳад дар мавсими имсола ҳунарнамояшон дар лигаи олӣ хеле ҳам нигаронкунанда аст. фишори футболбозони дастаи Барқчӣ ба назар мерасад. Никола Стошич партофти ӯ ба марказ, рақобат идома меёбад ва аз ҷониби Саид Мухтор қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва як дигар нофаҳмӣ Муҳаммаҷони Ҳасан инҷо бубинед андаки асабонӣ мешавад. бале инҷо қоида вайронкунӣ ба назар расид, зеро ки аз тарафи пушт футболбози дастаи Барқчӣ зарба зад ба Муҳаммаҷони Ҳасан ва дар ин вазъият акнун футболбозони Барқчӣ дар маркази майдон Ваҳдат Анонов буд ки қариб тӯбро аз бозигари дастаи Истиқлол мерабуд ва дар ин вазъият мо метавонистем шояд ки яке аз ҳуҷумҳои хавфноктарини дастаи Барқчиро дар дидори имрӯза медидем, вале ин чиз нашуд. партофта аз ҷониби футболбозони хати дифои дастаи Истиқлол ба самти Фатҳулло Фатҳуллоев ки Фатҳулло натавонист ки ба тӯб расад дар ҳамин вазъият. дастаи Истиқлол аллакай гуфтем ки ба марҳилаи плейофи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё рохат гирифта ва акнун дар идома бозам ин дастаро зарур аст ки бозам ҳаяташро пурқувват намояд. партофт ба Далер Ёдгоров, Далер метавонад ки голи аввалиро дар дидори имрӯза ба самар расонад. зарба босад ва хеле ҳамолати ҷониб дар дақиқаҳои нахусти дидор футболбозони Барқчӣ қариб буданд ки ҳисобро мекушоданд ва дар ҳамин ҳолат дӯстони азиз бубинед
бубинед ки чӣ гуна бартараф гардид ин вазъият аз ҷониби дарвозабон Никола Стошич. Далер Ёдгоров суръаташро воқеан ҳам баланд карда тавонист ва ин футболбоз ҳатто наздик буд ки аз болои сари дарвозабони дастаи Истиқлол тӯбро вориди тури дарвозаи Истиқлол омад. Мутаваҷҷеҳ мешавем ки ҳуҷум аз куҷо оғоз гардид. Саид Мухтор партофт кард ба хати ҳамла ва Далер дар он ҷо пайдо гардид. Бубинед ки баъдан футболбози дигари дастаи Барқчӣ низ зарба анҷом дод дар ин вазъият, аммо муҳофизатгарони дастаи Истиқлол аллакай дар мавқеҳои хеш буданд ва тавонистанд ки ин ҳолатро бартараф намоянд. توپ در مرکز میدان در اختیار فوتبالبازانی برقچی بود که علاقه توپ را از دست دادند آنها. امروز هیئت دسته برقچی تو جای تغییر یافته و ما یک چند تغییرات رو در هیئت این دسته میبینیم. شاید که مبین ارگاشف بازم نقشه خیش رو دیگر کرده باشد تا اینکه ثمره به دست بیاید در دیدار امروز هم است بر مقابل یکی از پرقوترین دسته ها و قهرمان مطلقی کشور دسته استقلال و ببینید که کیو امروز در هیئت LQT دسته برقچی هستند. дарвозабон Шорух Қирғизбоев, Султоншо Мирзоев, Гулмурод Ҳуайдуй Гулмурод, Тоҳир Малодусов, Ҳусейн Нурматов, Абдулмумин Забиров ва Шаҳром Самиёв. Дар дидори қаблӣ бар муқобили дастаи Кӯктоши Нурияи Рӯдакӣ аз ҳайати захиравӣ ин футболбозон дар ҳайати асосӣ буданд. Шорух Қирғизбоев, Султоншо Мирзоев ва ҳамчунин Ҳуайдуи Гулмурод. Аммо имрӯз мавқеи онҳоро футболбозони дигар иваз карданд ва боз ҳам мушкилӣ доранд футболбозони дастаи Барқчӣ Шаҳрисор бо вуҷуди он ки андаке тағйиротҳо ҳаст дар ҳайати ин даста. қоидаи бозӣ аз ҷониби капитани дастаи Барқчӣ Далер Ёдгоров бар муқобили Ромиш вайрон гардид ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин вазъият чӣ гуна ба миён омад. бале қоида вайронкунӣ буд, вале Ромиш аксуламали нишон надод ва танҳо ба довар ишора кард ки бояд шумо ин ҳолатҳоро мутаваҷҷеҳ бошед. бозам қоида вайронкунии навбатӣ ва акнун пас аз сипарӣ гардидани 10 дақиқа чунон ба назар менасад ки дастаи Барқчӣ ҳама қувваашро сарф карда ва навбатро ба дастаи Истиқлол доданд. Ромиш метавонист тӯбро дар майдон нигоҳ дорад, вале акнун зарбаи кунҷи аввалинро ба миён овард дар дидори имрӯза Ромиш Ҷалилов барои дастаи худ. мутаваҷҷеҳ ин вазъият мешавем. дақиқаи 11 дидор Фатулло Фатуллоев беҳтарин бозингар дар дидор бар муқобили Алай дар сафар дар Туркменистон аз кунҷи майдон омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. партофт ба дохили ҷарима гол ва дарвозабон ин вазъияти мушкилро тавонист бартараф намояд. як дигар нофаҳмӣ футболбозони дастаи Барқчӣ ба назар мерасад. ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. акнун дар ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ Шаҳрисор мутаваҷҷеҳи ҳолати такрори зарбаи кунҷӣ мешавем. тӯб ба дасти бозингари дастаи Истиқлол бархӯрда буд ва то он замоне ки пас аз бархӯрди тӯб ба дасти бозингари Истиқлол назди пои футболбозони Барқчӣ буд, довар садоиштакашро баланд накард. кӯшиши Зиёддин Фузайлов дар маркази майдон, аммо тӯбро аз даст дод. эҳсони панҷшанбе партофт ба Фатулло Фатуллоев. бибинед Фатулло мавқеашро иваз карда ва аз канори рост акнун дар хати ҳуҷум ҳунарнамоиро идома медиҳад. имконият қариб буд ки ба миён меомад барои анҷом додани як зарба. партофт ба дохили ҷаримагоҳ сол хеле ҳам хуб қабул мекунад, тӯбро аз по меафтад, аммо довар ва чизе ишора намекунад дар ин вазъият. қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Амирбек Ҷураббоев ва ин қоида вайронкунӣ бар муқобили Нуриддин Ҳамроқулов буд. Нуриддин Ҳамроқулов дар дидори қаблии дастаи Барқчӣ бар муқобили Кӯктош дар ҳайати LQT буд ва пас он Мубин Эргашевро дар хати ҳамла дар мавқеи
Аҳтам Абдуллоев агар иштибоҳ накунам ба майдон оварда буд ки бозам омадани ӯ ба майдон андаки аввалан як тағйиротро оварда ронидор ки дар қисмати дуюм футболбозони Барқчӣ тавонистанд ки ҳисобро бозам баробар намоянд, вале баъдан бозам дар қисмати охири дидор голе ки аз ҷониби футболбозони Куктош зада шуд дастаи Барқчиро ҳамон голи охирон маҷбур сохт ки ин даста шикасти худро қабул намояд маҳз дар ҳамон дидор. акнун вазъияти стандартӣ барои шогирдони Мубин Эргашев аз канори рост ба миён меояд. Далер Ёдгоров бо Шервони Мамадшоев дар назди тӯб қарор мегиранд. Шервони аст ки аз болои тӯб меҷаҳад ва партофти Далер ба ҷарима гол начандон қавӣ ва начандон хуб буд ин партофт. Тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Барқчӣ. Далер кӯшиш кард вале муваффақ нагардид ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. Акнун бозигузоли Фатулло бо Ромиш ва хеле амолати хуб партофт ба дохили ҷарима гол ва имконият меҷӯянд футболбозони дастаи Истиқлол. Николай Зенко дар ин вазъият вале бозам хати муҳофизаи дастаи Барқчӣ хубтар бозӣ кард. Дар дидори қаблӣ дар умуман дар бозиҳои гузашта Ваҳдат Аноновро Мубин Эргашев дар мавқеи дигар дар хати ним муҳофиза бештар ба майдон меовард ва ин футболбозро ҳамчун вазифаи бозингари бозисозро медод ки начандон натиҷаи хуб нишон дод ин футболбоз ва дар дидори гузашта бар муқобили Куктош дар қисмати аввал ин футболбоз маҳз дар хати ним муҳофиза бозӣ кард, аммо баъдан дар қисмати дуюми дидор ӯро дар хати дифоъ гузошт. Сармураббии дастаи Барқчӣ ва ҳамон буд ки андаке бозии дастаи Барқчӣ дигар шуд. Манучер Сафаров партофти ӯ ба канори рости хати ҳамла, аммо ҳамдастааш ӯро дар ин вазъият ҳамраҳӣ карда натавонист. Бале Шервони Мамадшоев буд ки натавонист партофти Манучер Сафаровро қабул намояд. бозигузории футболбозони Истиқлол ва бенатиҷа ба анҷом мерасад. Ин вазъият бозам тӯб ба нафи футболбозони Барқчӣ аз майдон берун шуд. партофти тӯлонӣ ва ҳуҷумро идома медиҳад. инҷо футболбози дастаи Барқчӣ Нуриддин Амроқулов буд ки талош кард ва дар хати ҳамла то охирин фурсатҳо аз пайи тӯб равон гардид, аммо натавонист ки тӯбро ба даст биёрад. партофт ба хати ҳуҷум хеле ҳам партофти хуб мешуд агар муҳофизатгари дастаи Истиқлол аз канор ба самти тӯб ҳаракатро идома медод, вале ин тавр нашуд. акнун Омиҷон Исоқов аз назди дарвозаи хеш тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. ромеш дар маркази майдон се нафар як бора ба ӯ фишор меоранд, аммо партофт хеле хуб буд аз ҷониби Ромеш Ҷалилов ва
این چیز باعث گردید که فوتبالبازان برخی نتوانند به توپ صاحب گردند. حمله دسته استقلال ادامه می‌یابد. توپ همون در میدان است و خط محافظه دسته برخی رو ببینید چگونه خوب بازی می‌کند. وحدت از پا افتانیده می‌شود در این وضعیت و قاعده بازی ویران شد. نه این وحدت نیست بلکه فوتبالباز دیگر است. شیروانی مبادشویف است که از جانب محمد جونی حسن با زمین انداخته شد. این فوتبالباز متوجه می‌شویم. پرتوفت از موقعی که قاعده بازی ویران شده بود از جانب فوتبالبازان برخچی ولی علاقه بازم فوتبالبازان استقلال توپ رو در اختیار خویش گرفتند. پرتوفت با سمت فتولویف اما این وضعیت برطرف کرده شد. دلیر یادگارف خیلی هم خوب بازی کرد و اکنون در نیمه میدان استقلال آوت. به نفع فوتبالبازان برخچی است زیرا که رومیش جلیلوف توپ رو زده از میدان بیرون کرده بود. منوچهر سفروف منوچهر هجومی دستش رو ادامه میدهد. پرتوفت با سعید مختار. وحدت ضربه وحدت از مسافه خیلی دور از این موقع او اندک توکل کاری است. روان نمودن ضربه جانبی دروازه رقیبان مخصوصا برای اون فوتبالبازانی که جوانند و اگر وحدت بازم نزدیکتر به جریمه گل شدن رو کوشش میکرد و پس اون ضربه انجام میداد فکر میکنم بهتر میشد برای این فوتبالباز و همچنین برای دسته برخچی که تو هول علاقه تقریبا تا 20 دقیقه است که برابر بود دسته استقلال بازی کرده ایستاده است. توپ را برید در مرکز میدان. بازم کوشش برای آغاز نمودن هجوم نوبتی منوچهر سفروف توپ را در اختیار دستش نگاه داشته میتواند. رامیش بود که بر مقابل قاعده بازی رو ویران کرد. این دو فوتبالباز خیلی زیاد بر مقابل یکدیگر قاعده بازی رو ویران کرده ایستادند و این چیز به نظر ما رسیده ایستاده است. زود دلیر توپ رو میگذارد. فوتبالباز دیگر پرتوفت و داخل. این هم شد از جانب شیروانی مبادشویف. امکانیت برای آغاز نمودن هجوم با سرعت از طرف فوتبالبازان استقلال. احسان پنجشنبه از کنار مقابل فتولا آماده است. پرتوفت در داخل جریمه توپ رو قبول میکند ولی اندک توپ دورتر حرکت کرد و در این وضعیت دروازه‌بان دسته برخچی توانست که توپ رو داشته بگیرد. اشتباهی فتولو در مرکز میدان و او دلیر یادگارف رو از پا افتانید اما قاعده بازی ویران نشد در این وضعیت و دیگر بار محمد جانی حسن در مرکز میدان با توپ است. حمله خیلی خوب احسان پنجشنبه ضربه قوی دارد و ضربه این فوتبالباز. احسان اینجا توجه و رومیش میکند و با اشاره میکند که باید که به موقع اوزاد میرفت تو اینکه پرتوفت انجام میداد جانبی رومیش جلیلوف و گویا که در صورتی که کسی رو پیدا نکرد احسان پس اون ضربه زد جانبی دروازه حامد جان ایساقوف. این اولاد علاقه دیگر مهم نیست چون که پسی سرگردیده و بازم فوتبالبازان هر دو دسته رو ضرور است که با هجوم نوبتی بگذارند. توپ در اختیاری زینکو پرتوفت به عقیب و بالاخره خط محافظه با توپ میرسد. یک پرتوفت خیلی عالی و در همین وضعیت اکنون کوشش‌های امیربک جورابویف را دیدیم که به نتیجه خاتمه یافت و
ҳомидҷон исоқов дарвозабони дастаи барқчии шаҳрисор тӯбро дар ихтиёри хош гирифта тавонист саи мухтор азимов партофт ба ҳамдасташ инҷо ба маҳмадзарифи абдураҳим буд бозингарони дастаи барқчӣ акнун дар хати дифоъ нишастанд рӯи инҷо ихтиёр мекунанд бубинед ки 4-1 аст радабандии дастаи барқчӣ ва гузариши хеле хуб талоши навбатӣ баъди бозам гузаштан аз футболбози навбатии дастаи истиқлол аммо иҷозат дода намешавад дар ин вазъият ба Зиёддин Фузайлов аз ҷониби ҳамдастааш мазарат аз ҷониби футболбози дастаи рақиб Амирбек Ҷураббоев ва бубинед ки Амирбек чӣ гуна ба хашм омад ва қариб буд ки ҳатто бо пой ба сари Зиёддин Фузайлов низ як лагат бикӯбад аммо чун довари марказ дар ин вазъият наздик буд ба ҳамин ҳолат ва зери назорати хеш гирифта тавонист футболбозонро партофт ба дохили ҷаримагоҳ бозам Омидҷон Исоқов тӯбро дар ихтиёри хеш мегирад ва корти зарди аввалин шояд маҳз дар дори мӯза нишон дода шавад аз ҷониби довари марказ ба Эҳсони Паншанбе буд агар иштибоҳ накунам на корти зард нишон дода намешавад бале ин Эҳсон буд ки қоидаи бозиро вайрон кард мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна халал ворид кард ба рафти ҳаракати дарвозабони дастаи барқчӣ Амирбек Ҷураббоев бо туп партофти ӯ ба Муҳаммадҷони Ҳасан Манучер Сафаров тӯбро аз даст гирифту дигар бора аз даст дод дар хати ҳамла танҳо бубинед ки Нуриддин Ҳамроқулов қарор дорад дар ҳайати дастаи барқчӣ ва чӣ гуна фишор оварда истодааст тӯбрабоӣ дар маркази майдон Саид Мухторазимов буд ки талош кард ҳарчи зудтар ба ҳамла бигзарад вале ӯ муваффақ гаштан натавонист Ромиш тӯбро дар майдон нигоҳ медорад партофти ӯ ба Муҳаммадҷони Ҳасан ҳамлаи дастаи Истиқлол ҳамоно идома меёбад Муҳаммадҷон се нафар ӯро иҳота карданд ва хеле ҳам бозигузории хуб аммо дар ҷаримагоҳ касе нест ба ҷуз аз Миколай Зенка то ин ки ба тӯб расида бошад акнун ҳамлаи навбатии дастаи барқчӣ Нуриддин талош кард вале дар ин вазъият ҳунар ва маҳорати футболбози дастаи Истиқлол андаке баландӣ кард Александр Гарбар буд агар иштибоҳ накунам ин ҳолатро тавонист бартараф намояд ин Табрези Давлатмир буд ки ин ҳолатро паси сар кард ва нагузошт ки ҳамлаи дастаи барқчӣ идома ёбад бозам футболбозони Истиқлол тӯбро зада аз майдон берун мекунанд дар ин вазъияте ки якдигарро дуруст дарк карда наметавонанд Ромиш бо Муҳаммадҷони Ҳасан буд партофти Манучер Сафаров ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ва акнун имконият барои оғоз намудани ҳуҷуми босурат Муҳаммадҷони Ҳасан бозам бо туп партофти ӯ ба марказ Аҳтам Назаров тӯбро ирсол мекунад ҷониби Фатҳулло вале ба Фатҳулло низ иҷоза дода намешавад ба яке аз беҳтарин футболбозони мамлакат ки дар хати ҳамла дар ин гуна вазъиятҳо муваффақ бошад партофт ба хати ҷаримагоҳи дастаи барқчӣ Муҳаммадҷони Ҳасан тӯбро дар ихтиёри дасташ нигоҳ дошта метавонад Аҳтам Назаров партофти начандон қуллай қоидаи бозӣ вайрон нашудааст футболбозони барқчӣ акнун метавонанд ба ҳамла бигзаранд партофти Далер Ёдгоров ба самти Нуриддин буд ба самти Нуриддин Ҳамроқулов аммо Нуриддин бозам суръаташ андаке пастӣ кард ва натавонист ки ба тӯб бирасад дар ҳамин вазъият ва аз рӯи радабандӣ акнун рафти бозии дастаи барқчиро мо метавонем инҷо пайхас намоем ки бо кадом усули радабандӣ имрӯз дастаи барқчии Шаҳрисор бозӣ карда истодааст 4-1 ва ин ҳамлае аст ин ҳуҷуме аст ки бо ҳамлаҳои босуръат ва ҷавобӣ асосан ба кор бурда мешавад ирсол ба дохили ҷаримагоҳи барқчӣ
ва мубин Эргашев имрӯз бар муқобили Истиқлоли пурқувват мехоҳад ки маҳз бо ҳамин усул муваффақ бошад, вале акнун хеле ҳам мушкил аст барои дастаи Барқчие ки дар мавсими имсола камбудиҳои хеле зиёд дорад. Манучер Сафаров иштибоҳи ӯ ва Зенка тӯбро партоф мекунад. Вазъияти хеле ҳам мусоид, зарба ва гол! Голи аввалин дар дидори имрӯз аз ҷониби Фатҳуллоев ва воқеан ҳам тавонист ки Фатҳулло аз як вазъияти начандон мушкил истифода барад ва он ҳама мухлисоне ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор қарор доранд, гарчанде ки шумораашон хеле кам аст, аммо ба ҳар соне набошад Фатҳулло инҷо рӯҳияи хешро болида карда метавонад маҳз бо ҳамон миқдор мухлисоне ки ба ин варзишгоҳ баҳри дастгирии дастаи Истиқлол ташлиф оварданд. Ва ишораҳоеро мо дидем ҷониби мухлисони дастаи Истиқлол пас аз ба самар расонидани гол. акнун дастаи Барқчӣ дар дидори имрӯза низ гол сар медиҳад ба дарвозаи хеш. Муҳаммаҷони ҳасан ба ҳамла мегузарад ва зарбаи навбатӣ иҷоза дода намешавад ба Муҳаммаҷон ки зарбаашро хуб анҷом диҳад ва ҳатто ҷароҳати ҷиддӣ низ мебардорад. Ин футболбоз табибонро довар даъват мекунад. танҳо мо ҳолати такрорро мунтазир мешавем то бубинем ки ба ин футболбоз чиҳо рух дода. дастаи Барқчӣ дар дидори имрӯза низ акнун бозам ба дарвозаи хеш аввалин шуда гол сар медиҳад ва ин бозам бар муқобили дастаи Истиқлол аст ки хеле мушкил аст барои дилхо даста бар муқобили Истиқлол бозӣ кардан. Муҳаммаҷони ҳасан ҳамоно ба по бар нахестааст ва табибон бозам ӯро муолиҷа мекунанд. дӯстон, акнун бозам таваҷҷӯҳ ба ҷадвал мекунем дар ҳамин вазъият ки Истиқлол дар айни ҳол дар зинаи дуюм аст бо 13 имтиёз, вале дастаи Хуҷанд ки дар зинаи аввал аст, ин даста низ 13 имтиёз дорад ва имрӯз бо вуҷуди оне ки дастаи Истиқлол ту бозӣ камтар аз баъзе аз дастаҳои дигар анҷом дода, ҳамоно бигӯем садрнишин аст, иштибоҳ намекунем. Акнун дар мавсими имсола барои дастаи Истиқлол ин шашумин бозӣ аст ки дар мусобиқоти Лигаи олии мамлакат баргузор карда истодааст ва агар дар дидори имрӯза пирӯзӣ ба даст биёрад пас шумора имтиёз аст ба 16 мерасад. фишори Нуриддин Амроқулов, вале аз ин вазъияти мушкил баромада тавонистанд хатти муҳофизаи дастаи Истиқлол. Хуҷанд пас аз 6 бозӣ 13 имтиёз дорад. Истиқлол 13 имтиёз пас аз 5 бозӣ дорад. Хатлон бошад пас аз 7 бозӣ 10 имтиёз дорад. Кӯктош дар зинаи чаҳорум аз 9 имтиёз дар 6 бозӣ дорад ва бубинед ки чӣ гуна дебютанти Лигаи олии мамлакат натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст ки то ҳол рақибон 7 гол ба дарвозаи ӯ сар доданд, ба дарвозаи ӯ заданд ва Кӯктош низ ба дарвозаи рақибони худ ҳамагӣ 7 гол ба ҳадаф расонидааст. дар мавсими имсола 2 пирӯзӣ дорад дастаи Кӯктош, ягон мусовӣ надорад ва 3 бозии дигар бошад бо ҳисоби мусовӣ хотима ёфта. Тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Истиқлол буд, вале инҷо ҳолати офсайд ба қайд гирифта мешавад. Амирбек Журабоев талош кард то ин ки ба ҳамла бигзарад. клуби марказии варзиши Артиш Помир ки яке аз дастаҳои фаъолтарини Лигаи олӣ дар мавсими гузашта буд, имсол пас аз Хатлону Кӯктош қарор гирифта дар зинаи панҷум ва Регарта Даз чандин карата қаҳрамони мамлакат зинаи шашумро ба худ касб карда. мавқеи Панчер ба ҳамагон маълум аст ки зинаи ҳафтум аст бо 5 имтиёз ва баъд аз Панчер Барқчии шаҳри Ҳисор дар зинаи поёнтарин қарор дорад ки аллакай мавқеи ин дастаро барои шумо гуфтам. Муҳаммаҷони Ҳасан бозам талош кард ки тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ партоф намояд, вале ӯ бозам муваффақ гашта натавонист. Аҳтам Назаров партоф ба марказ. кӯшиши футболбозони Истиқлол идома меёбад. ирсол ба Эҳсони Панҷшанбе. Фатҳулло тӯбро дар ихтиёри хеш мегирад. Ин Зенко буд.
вале бозам паси сар кардан футболбозони Барқчӣ ин ҳолати мушкилро ва тӯбро зада аз майдон берун карданд. Ромиш эҳсон Партов Бақиев Аҳтам Назаров мавқеаш рӯи васт карда ва ёдовар мешавем ки акнун дар санаи маъз ҳамин рӯз санаи шашум дар баробари бозии дигар дар баробари бозии дастаи Истиқлол ва Барқчӣ бозии дигар миёни дастаҳои Куктош ва Хуҷанд низ баргузор мегардад ва ин аввалин бозӣ аст дар мавсими имсола ки дар варҷиҳои хонагии Куктош гузаронида мешавад. ва инҷо ҳамлаи дастаи Барқчӣ идома меёбад. имконият барои Нуриддин Амрохулов метавонад худиу зарба бизанад. чиро мунтазир будим футболбоз? чаро саросема нашуду дар аввалин имкониятҳо зарба анҷом надод? акнун имконият барои футболбозони Истиқлол. Зенка ҳамларо идома дод ва талош кард то охир. бубинед Нуриддин чӣ гуна муваффақ гардид дар ҳамин вазъият, аммо дар охир омаду натавонист ки зарба анҷом диҳад. дуруст ҷониби дарвозаи Никола Стошич. ва гуфтем ки ин аввалин маротиба аст ки дар майдони хонагии дастаи Куктош бозӣ гузаронида мешавад дар мавсими имсолаи футбол. Куктош ин дебютанти Лигаи Олӣ аст ва ин бозӣ бо дастаи Хуҷанд бо яке аз беҳтарин дастаҳои мусобиқоти Лигаи Олӣ маъз дар мавсими имсола гузаронида мешавад. бори дигар ёдоварӣ менамоем мавқеҳои дастаҳоро. Хуҷанд дар зинаи аввал бо 13 имтиёз. албатта ин муваққатӣ аст. пас аз дидори имрӯза метавонад ки мавқеашро ба Истиқлол бидиҳад дастаи Хуҷанд дар сурати пирӯзӣ ба даст овардани Истиқлол. ва дастаи Куктош бошад дар айни ҳол дар мавқеи чаҳорум аст пас аз Хуҷанд, Истиқлол ва ҳамчунин Хатлон. тақрибан 10 дақиқаи дигар боқӣ монда то анҷоми қисмати аввали дидори дастаҳо. Партов ба хати ҳамла. Ромиш наметавонад ки ба тӯб соҳиб гардад. Манучер Сафаров паси ӯ ба нимаи майдони Истиқлол. Далер Ёдгоров низ талошаш бе натиҷа хотима меёбад. эҳсони панҷшанбе аз по афтонида мешавад дар охир. Саид Мухтор Азимов қоидаи бозиро вайрон кард. рафти бозӣ ором гардида ва футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро акнун дар ихтиёри хеш оромона нигоҳ дошта метавонанд ва якбора 5 нафар ба ҳамла мегзаранд. зарба бенатиҷа ба анҷом мерасад. акнун ин ҳолат низ қуввати футболбозони Барқчӣ бар муқобили Истиқлол танҳо ба ҳамин қадар расида истодааст дар айни ҳол ки тӯбро зада аз майдон берун намоянд. Партов ба каноре ки Ромиш онҷо аст. Ромиш мехоҳад ки аз Манучер бигзарад, вале ин вазъият бартараф шуд. қоидаи бозӣ вайрон гардида ва довар ишора мекунад ки тӯб аз дарвозабон аст. мутаваҷҷеҳ мешавем, шояд ман иштибоҳ карда бошам. қоидаи бозӣ шояд вайрон шуда бошад. бале дӯстони азиз, акнун имконияти навбатӣ бозам барои пешсафони дидори имрӯза Истиқлол аз канори ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ ба миён меояд ва мутаваҷҷеҳ ба ин ҳолат мешавем. довар садои уштаки хешро баланд мекунад. Партов ба ҷаримагоҳ зарба будин, аммо бенатиҷа поён ёфт. Аҳтам Назаров буд ки бо пои чап зарба зад ва тӯбро хеле ҳам чархонид ба самти тури дарвозаи Барқчӣ. вале бенатиҷа ба анҷом расид.
فشار فوتبالبازی برقچی را بازم متوجه میشویم، اما به نتیجه است. دوستان عزیز نولد نیز اکنون هجوم نوبتی خود را آغاز میکند فتولویف. توپ از میدان بیرون نشده است. رقابت در مرکز میدان، صورتی بازی اندک تغییر می‌یابد، یعنی بلندتر می‌شود. ارسالی امیربک با محمد جونی حسن بود. هجوم ادامه می‌یابد. احتم نظرов پرداخت بر امیش. احتم دیگر بار توپ را در اختیار خویش می‌گیرد. امیربک، احتم پرداخت با کنور با خط محافظه و احسانی پنجشنبه توپ را از دست داد. در این وضعیت بازم اوت، بازم منفی دسته استقلال. یک اشتباه از خط دفاعی دسته استقلال. توپ رو با برقچی گذرانید و اکنون سعید مختار عظیم پرتاب میکند توپ رو با جریمه‌گاه استقلال. نیکولاس توشیچ با حساب‌های انگوش شمار ما نیکولاس توشیچ را در دوری امروز مشاهده کردیم، یک یا اینکه دو مرتبه و اون هم باشد در حالت آسانی توپ رو به دست آورده بود این دروازه‌بان و در عموم بگوییم حمله نیست از جانب دسته برقچی و جز از آن یک یا اینکه دو حالتی که نه چندان خوفناک پسی سر گردیده بود از جانب این دسته. بازم توجه میکنیم دوستان عزیز با بازی دسته استقلال در دایره مسابقات جام کنفدراسیون فوتبال آسیا 2018 که این دسته در این حال در صدر جدول گروه خود قرار دارد و اکنون توجه میکنیم اولا با حمله نوبتی دسته استقلال. پس اون ادامه خواهیم داد. محمد جونی حسن برطرف میشود با زمین وضعیت منوچهر سفرov خیلی هم در خشم و غضب است این فوتبال باز محافظتگری دسته برقچی شهریسار. استقلال گفتیم که در زینه اول است با 13 امتیاز در گروه خود. التیناسیر ترکمنستان 8 امتیاز دارد. احل از ترکمنستان همچنین 4 امتیاز و علای قرقیزستان بدون امتیاز تا حال باقی مانده. سعید مختار عظیموف از جانب داور دعوت کرده می شود و فهمانیده می شود که چطور باید بازی نماید این فوتبال باز. دسته استقلال تنها یک قدم دیگر تو با مراحل پلی آف جام کنفدراسیون فوتبال آسیا ماندنش ضرور است و در صورتی که اگر دسته التیناسیر در بازی که 16 می برگزار می‌گردد در آن دیدار پیروزی به دست بیارد، نه معذرت دسته التیناسیر که علاقه در بازی گذشته در دور پنجم پیروزی به دست آورد، اکنون 16 می دسته استقلال این دسته رو میپذیرد و در صورت پیروزی استقلال میتواند با مرحله پلی آف رو خط بگیرد. پرتافتی نوبتی با خط حمله بود از جانب فوتبالبازان برقچی که به نتیجه به انجام رسید. امیربک گزارشی خیلی هم زیبا. هجوم نوبتی دسته استقلال از جانب نیم محافظتگران ادامه داده می شود. پرتافت با کنوری راست خط حمله رومیش جلیلوف فتولویف در یوتای 3 نفر توپ را در اختیار دستش نگاه داشته میتواند. قاعده بازی بیرون نشده است و ببینید که محمد جونی حسن چگونه فعالانه بازی میکند. ارسال و داخل جریمه گل. توپ را به دستانی دروازه‌بان امید جانی سوقوف اومده برسد. خیلی هم حالتی فوق‌العاده خطرناک بود برای خط دفاعی دسته برقچی، همچنین برای خودی دروازه‌بانی این دسته. 3 دقیقه دیگر باقی مانده تا انجام وقت اساسی و شاید دوباره 1 دقیقه دیگر علاوه نماید، ولی از این خیلی هم احتمالیتی رخ دادن این وضعیت کم است، چون که نه چندان ما توقف‌های زیاد رو مشاهده کردیم بجز از گل و یک گلاتی که محمد جونی حسن از هیئت دسته استقلال
ҷароҳат бардошт. акнун ба ҳамла мегзаранд футболбозони барқчӣ ва бозам тӯбро аз даст доданд онҳо. партофт ба хати ҷаримагӯи дастаи Истиқлол бенатиҷа буд. Николай Стошич зарбаи ӯ ҷониби ҳамлагарони дасташ Николай Земка ва тавонист ки тӯбро ба дасташ баргардонад. партофт ба Фатҳулло метавонад ҳамларо идома диҳад, аммо ӯ тӯбро дар муқобил бар Далер Ёдгоров аз даст дод. Ромиш Аҳтам Назаров эҳсон ҳуҷуми бо суръати дасташро идома медиҳад. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ касе нест инҷо. Фатҳулло талошашро идома медиҳад. тӯб аз ҷониби Манучер Сафаров танҳо зада ба аут равон карда мешавад. ду халос. Ромиш Аҳтам партофт вақтӣ буд. на маъзарат дӯстони азиз, ман чанде қабл барои шумо шумораи 3 Табрези Давлатмирро хондам ки дар рӯи протокол чунин аст ки дар ҳаят Табрези Давлатмир аст, вале мо мебинем ки футболбозе ки имрӯз дар ҳайати захиравӣ номаш навишта шудааст дар протоколи ин дидор, легионери дастаи Истиқлол Александр Гарбар дар ҳайати асосӣ аст таҳти рақами 33 ва ӯ бозиро идома дода истодааст дар айни ҳол. Фатҳуллоев тӯбро аз даст дод ва дар охирин дақиқаи вақти асосӣ футболбозони барқчӣ талош карданд ки ҳамлаи навбатии худро оғоз намоянд, вале муваффақ нагардиданд. партофт ба ҷаримагӯҳи дастаи барқчӣ шаҳри Ҳисор, вале тӯб аз пои футболбозии Истиқлол. Ромиш Ҷалилов аз майдон берун мешавад. сониҳаҳои охири қисмати аввал ҳисоб 1-0 ба нафи дастаи Истиқлол. муаллифи гол капитани дастаи Истиқлол Фатҳуллоев ва 1 дақиқаи дигар акнун аз ҷониби довари марказ изофа карда мешавад ба рафти дидори имрӯза. футболбозони барқчӣ дар қисмати аввал гарчанде ки заифтар буданд нисбат ба дастаи Истиқлол, аммо то ҷое тавонистанд ки бозӣ яъне ки бо тӯбро нишон медиҳанд, яъне бозиро нишон медиҳанд ки тӯбро дар ихтиёри хеш бигиранд ва дар ҳолатҳои хелеам кам гарчанде ки бошад, аммо ба ҳамла гузашта тавонистанд футболбозони барқчӣ ва бенатиҷа буд ҳуҷумҳои ин даста. да сонияи дигар тӯб ба дасти Амирбек бархӯрда буд, аммо довар ин чизро мушоҳида карда натавонист ва метавонад довар ҳамин лаҳза садои хуштаки хешро баланд намояд. ин як имконияти дигар барои футболбозони Истиқлол дода мешавад то ин ки ҳуҷумро идома диҳанд. партофт ба Фатҳуллоев ҳамла идома меёбад, аллакай вақт ба анҷом расида. Фатҳулло кӯшиш мекунад ки дар қисмати аввал як кори дигарро анҷом медиҳанд дар ҷаримагӯҳи дастаи барқчӣ, аммо тӯб бақиб аз ҷониби эҳсон партофт карда мешавад. бале садои хуштаки довар баланд гардид. қисмати аввал бо ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Истиқлол хотима меёбад. дӯстони азиз, инҷо барои мо шумо голи Фатҳулло нишон дода мешавад дар ҳолати такрор ва ман бошам шуморо чанд лаҳза танҳо мегузорам. пас аз чанд лаҳза бармегардем ба нимаи дуюми дидори дастаҳои Истиқлол ва барқчӣ. аз назди экранои хеш дур наравед.